سلام علیکم هموطنان عزیز. سلام علیکم مردم مظلومی توجیک. میخواستم فکر نظر خدمت نسبت حادثه‌ای که در ناحیه وحدت شد فکر نظر خدمت بیان کنم. پیش از همه میخواستم به مردم توجیکستان همدردی بیان کنم. همدردی خدمت بیان میکنم به اویله هایی که خانواده که در ترور نوبتی رژیم دیکتاتوری رحمانов قربانی شدن تسلیت بیان میکنم و با شما صبر جمیل خواهان هستم و میخواستم درباره گویا که در محبسخانه کирпичный ошӯб гузашт خیلی که در دیگر برآمدها ما میگفتیم این یعنی که رژیم دیکتاتوری رحمانов عادت کرده که با شیطانی و با دروغگویی با فریبگری و با صحنه‌سازی عادت کردگی و همین خیلی مردم تاجیکستان فریب کرده آمد تا همین روزا را اومده است و در محبسخانه кирпичный ягон خیلی ошӯб гузаштагӣ нест. این باز یک спектакли навбатии диктатори палиди касиф Эмомали Раҳмон буд و мақсади асосии режими диктатори Эмомали Раҳмонов ҳамин буд ки ҳамон се маҳбуси сиёсиро аз байн баранд ва ҳамон се маҳбуси сиёсие ки бераҳмона кушта шуданд аз байн баранд ва боз қурбони сиёсати ҳаром ихчон кунанд ва ҳамон маҳбусое ки кушта шуданд ҳамон намедонам 29 нафар ё ки дар як хел ҷо 32 нафар мегӯянд ҳамашон бегуноҳ буданд. ягон хел ошӯб набуд, ягон хел бунд набуд дар маҳбасхонаи кирпичный. ин боз як террори навбатӣ нисбати халқи тоҷик буд ва режими диктатори Эмомали Раҳмонов боз як бор дига заифиқча исбот кард, боз як бор дига исбот кард ки касифи палид аст, номусулмон ҳаст ва рӯша сиёҳ кардааст, дурӯғ гуфтааст, спектаклҳо бозӣ кардааст. ин як найранг буд дар моҳи шарифи рамазон. хутон ба чашми хутон дидем чӣ хел бехудо, чӣ хел номусулмон диктатори палиди Эмомали Раҳмонов, чӣ хел рӯша сиёҳ кардааст. дар он маҳбасхонаи кирпичный касе ки кушта шид, шаҳид шид, ҳамашон қурбони сиёсӣ, қурбони сиёсати ҳаромона, қурбони сиёсати палидона ва касифонаи режими диктатори Эмомали Раҳмонов шуданд. ин боз як спектакли навбатӣ буд. диктатори палиди Эмомали Раҳмонов хеле заиф. агар ки ин қадар бақувват мешид, сарзамини тоҷикистона ҳимоят мекард, марзҳои тоҷикистона ҳимоят мекард, мардами тоҷикистона ҳимоят мекард, ҳам дар худи тоҷикистон, ҳам дар дигар давлатҳо. не ки режими диктатори Эмомали Раҳмонов ва шахсан худи диктатори палид Эмомали Раҳмонов рӯша сиёҳ кардааст. барои ҳамин чизе ки дар маҳбасхонаи кирпичный гузашт, ин қатли он буд. ин боз як террори навбатии диктатори палид Эмомали Раҳмонов
Саймуми Ятимов, Рамазон Раҳим ва бо якчанд каси дигар. мардами Тоҷикистон, шумо дигар метавонед телевизоротонро бикушед ва тамоман телевизиони Тоҷикистонда дигар бовар накунед, аҳамият натед. шумо гапи ҳаққа шунавидан мехоҳед? марҳамат ба дунёи интернет ворид бишед, ба сайтҳои сиёсӣ ворид бишед. агар ҳақиқата шумо фаҳмидан бихоҳед, чизе ки дар телевизионҳои Тоҷикистон мегӯяд, бовар накунед. диктатори палид Эмомалӣ Раҳмонов рӯша сиёҳ кардеастай, ба шумо дурӯға гуфтеастай ва шумо эҳтиёт бишед. бовар накунед ба гапҳои дурӯғи диктатори палид Эмомалӣ Раҳмонов. дар моҳи шарифи Рамазон гирифт одамои бегуноҳро, ина дар маҳбас кушт. ин ҳамаш як спектакл буд. ухеши табораи шумо ва ҳамун шахсое ки дар ҳамун маҳбасхона қурбонӣ шуданд, ҳамашон қурбонии сиёсати палидонаву касифонаи диктатори Эмомалӣ Раҳмонов шуданд. барои ҳамун каллатона кор бифармонед, мардами тоҷик. диктатори палид шуморо дурӯға гуфтеастай, шуморо фреб кардеастай. эҳтиёт бошед, мардами тоҷик. ба фиребҳо, ба найрангҳои режими диктатурии Раҳмонов дода нашавед. худоҷон ба шумо нанг номусда, мардами тоҷик. ба шумо тавфиқ буда. чишмои шумо бино бишаванд, гӯшои шумо шунава бишаванд, ки шумо бинед ва шумо бишнавед ки гапи ҳақиқат дар куҷо ҳастай. бедор бишен, халқи тоҷик. бедор бишен. бедор бишен ки и касифи палиди Эмомалӣ Раҳмонов қатъи ҳамун гирда атрофаш будагӣ, қатъи оилаи касифи палидаш ватани моро мефурӯшанд ва ҳамаи моро несту нобуд мекунанд. халқи тоҷик, бедор бишен. бедор бишен. бас астай хомӯш нишастан. бас астай хомӯш нишастан. бихезен, бедор бишен, мардами тоҷик. ба ҳамаи шумо сарбаландӣ хоҳонам. ба ҳамаи шумо нангу номус, тавфиқ хоҳонам, мардами тоҷик. дар паноҳи худо бошед.